як зани 72 сола дар шаҳри Бохтар ба қочоқи маводи мухаддир муттаҳам шуда дар ҳабси хонагӣ қарор гирифт. Мақомот гуфтанд ки ӯро ба хотири пирӣ ва бемориаш дастгир накарданд, аммо то поёни таҳқиқи ҳодиса набояд маҳалли зисташро тарк кунад. боздошти баъзе аз ҷавонҳо ва афроди миёнсол бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир дар тоҷикистон касеро ба ҳайрат намеорад, аммо иттиҳоми як пиразан барои муомилоти маводи мухаддир бисёриҳоро дар минтақа шигифтзада кардааст. мақомоти интизомӣ ба хотири халал нарасонидан ба ҷараёни тафтишот аз ин зан ном намебаранд. дар намояндагии оҷонсии зидди маводи мухаддир дар хатлон танҳо аз ин зан бо номи рамзӣ РА ёд карданд. ин зан ҳамчун миёнрав дар қочоқи тақрибан 400 грамм ҳашиш муттаҳам аст. алайҳи ӯ бар асоси моддаи 200 қисми 3 банди вей кодекси ҷиноӣ парванда боз шудааст ва тафтишот идома дорад, гуфт ҳамсӯҳбати мо. ин пиразан рӯзи 12 апрели имсол дар назди хонааш боздошт ва баъдан ба далели беморӣ ва афсурдагӣ озод шудааст. хабарнигори радиои озодӣ пиразанро рӯзи 25 апрел пайдо кард ва асли қазияро аз ӯ пурсид. ӯ гуфт ноогоҳона ба кори сиёҳ афтода ва аз кардаи худ пушаймон аст. як сокини вилояти суғд аз ман чанд дафъа хоҳиш кард ки мавод ёфта диҳам. ин дархостро аз яке аз шиносҳо дар кӯлоб кардам. ҳамин тавр дар байн мондам. баъди кор дар он аст ки пули ин мавод низ ба номи ман фиристода шудааст, шаҳр дод ӯ. пиразани 72 сола мегӯяд дар ин ҳодиса фиреб хӯрдааст ва ба ҷуз дарди сару таҳдиди зиндон фоидаи дигаре нагирифтааст. ӯ гуфт бояд бо ин ду нафар рӯбарӯ дар назди муфаттиш суҳбат кунам. ҳар он чи ҳаст гуфта медиҳам. дар ин ҳодиса қурбонӣ ҳастам. пиразани муттаҳам ба қочоқи маводи мухаддир соҳиби 4 фарзанд буда, як писараш чанд соли охир дар Русия кору зиндагӣ мекунад ва мегӯяд тақрибан 100 сомон яқи бознишастагӣ мегирад ва аз фарзандонаш ҳам кӯмак дарёфт мекунад. дар 3 моҳи аввали имсол дар вилояти хатлон 7 ҳолати қочоқи маводи мухаддир сабт ва нисбат ба омилонаш парванда боз шудааст. ҳар ҳафта барномаи телевизионии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон низ аз боздошти чанд нафар бо гумони қочоқи маводи мухаддир гузориш медиҳад.